Я понимаю, что это моя ин сестра, я хоҳари не ман могла это аст ва всё сложить в ҳодисае ки голове. бо Как ӯ это рух дод ҳеҷ как ба это ақлам могло рост случиться вообще с намеояд. кем либо? Да как гӯшу это вообще сложить в бинияшро голове? буридааст. Отрезал Инро уши, чӣ гуна отрезал нос. метавон Как это қабул вообще кард? такое возможно? наздикони асел то ҳанӯз ба хабарҳое ки дар интернет аз шиканҷа шуданаш мехонанд боварашон намеояд. пизишкон мегӯянд шавҳари собиқ занро аз ду узви муҳими бадан гӯш ва бинӣ маҳрум кардааст. Каких прогнозов у на нас нет, мо ва потому на что духтурон врачей, пешгӯӣ потому карда что, наметавонем ки ин чтобы узвҳои муҳими бадан баъди узнать по ҷарроҳӣ живительности дуруст органа, мешаванд ё которые не. были отрезаны, барои это ин не за 2 1 ва ё день, 3 это ҳафта требуется, лозим на это мешавад. требуется 2-3 бароямон гуфтанд ки недели. Это вазъаш зависит всё вазнини от мӯътадил человека, мемонад. всё зависит от его иммунитета. ҷарроҳӣ барои наҷоти асел 8 соат идома кард. ба гуфтаи шоҳидони айнӣ, зан ба шарофати як ҳамсояаш зинда монд. вай доду фарёдро шунида ба пулис занг задааст. хешовандон мегӯянд гардани асел бо корд бурида шуда, хушбахтона рагҳои асосияш осеб надидаанд. дар ҳамин ҳол наздикони ин зани 36-солаи қирғиз мутмаинанд ки аз фоҷиа пешгирӣ кардан имкон дошт. зеро зӯроварӣ дар оила хеле барвақт оғоз ёфта буд. ба ин далел асел 5 сол пеш аз шавҳараш ҷудо шуд. аммо мард тамоми ин солҳо ӯро таъқиб намуда мезадааст ва таҷовуз мекардааст. ҳодиса пайваста такрор мешуд. хоҳарамро мезад. ӯ ба милисаи маҳаллӣ муроҷиат мекард, ариза менавишт. шавҳарашро бурда 3 рӯз маҳкам мекарданд. аммо расо баъди 15 дақиқа аз раҳо шуданаш аллакай дар назди хонааш пайдо мешуд. зимнан мегуфтанд ки то накушад мо парванда боз намекунем. Ну что типа пока не убьет, дело не будем заводить. дафъаи охир кор то ба додгоҳ рафт. ба шавҳари собиқи асел 5 сол зиндон таъин шуд, аммо додгоҳ ӯро шартан 3 сол аз озодӣ маҳрум кард. акнун қонунӣ будани қарорро додгоҳи олӣ арзёбӣ хоҳад кард. баъди расонаӣ шудани ин фоҷиа, вазири корҳои дохилии Қирғизистон гуфт ки қазияро зери назорати худаш мегирад. дар ҳамин ҳол ба гуфтаи наздикон, ҳоло онҳо бештар на ба адолат, балки ба саломатии асел таваҷҷӯҳ доранд. хешовандон дар шабакаҳои иҷтимоӣ саҳифаеро боз карда тавассути он барои табобати минбаъдаи асел маблағ ҷамъ меоранд. дар аксҳои зиёд вай ҳанӯз солим аст ва табассум мекунад. наздикон мегӯянд дидаву дониста чеҳраи ӯро на қабл аз захмо ва на баъд аз ҷароҳат бардоштанаш пинҳон намекунанд. хонаводаи ӯ бар ин назаранд ки асел бояд рамзи қурбониёни хушунати хонаводагӣ дар Қирғизистон гардад. ҳоло созмони дидбони ҳуқуқи башар аз мақомот мехоҳад мушкилоти хушунати хонаводагиро нодида нагиранд ва буҳронӣ будани вазъиятро эътироф кунанд.